Пешрафту тараққиёт ва фатҳу нусратҳои Миллати нав. тоҷик миллати фарҳангию Ҳимояи марзубум ва суботи муҳимтарин имконот дар чор фасли сол масоили барои сайру иқтисодӣ, сайёҳат. саноатию кишоварзӣ ва Озмунҳои иҷтимоию ҷумҳуриявӣ, ҷамъиятӣ. роҳнамои Душанбе, ҷомеа, оянда хонаи бод умеди ватани тоҷикони маҳбуби дунё. мо, Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода қарор доштанд. Зимни сафар роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони касбу кори гуногуни шаҳр мулоқоту суҳбатҳои самимӣ доир намуданд. Ҳамчунин Пешвои миллат як қатор иншооти нав аз қабили корхонаҳои саноатӣ, идораи маъмурӣ, маркази калони хизматрасонӣ, мактаб ва муассисаҳои томактабиро, ки аз ҷониби соҳибкорони ватанпарвари шаҳр бунёд шудааст, ифтитоҳ намуданд. Танҳо имрӯз аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода ду корхонаи саноатӣ бо 240 ҷойи корӣ, маркази бузурги хизматрасонӣ бо 1670 ҷойи корӣ, нӯҳ мактаб бо беш аз 9000 ҷойи нишаст ва ҳафт муассисаи томактабӣ барои қариб 1000 кӯдак ифтитоҳ ёфт. Нахуст Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода ба фаъолияти марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф бо иқтидори 8760 тонна маҳсулоти пластикӣ дар як сол ва бо 80 ҷойи корӣ расман оғоз бахшиданд. Гузориш дар ин хусус. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, раванди корҳои ободониву созандагӣ ва ифтитоҳи як зумра иншооти таъиноти гуногун ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф бо иқтидори 8760 тонна маҳсулоти пластикӣ дар як сол расман оғоз бахшиданд. Ёдовар мешавем, ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 26 августи соли 2021 зимни ифтитоҳи марҳилаи якум ба бунёди марҳилаи дуюми корхона санги асос гузошта буданд. Аснои боздид ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар корхона зиёда аз панҷ навъи маҳсулоти гуногуни пластикӣ ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол мешавад. Шароити фароҳам гардида барои мо соҳибкорон имконият медиҳад, ки бо бунёди корхонаҳои саноатӣ дар татбиқи амалишавии ҳадафи чоруми стратегии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, саноатикунонӣ бо суръати кишвар, саҳми арзандаи худро гузорем. Аз ин рӯ барои ин дастгириҳо ва шароити фароҳамгардида ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён менамоем. Дар корхонаи мо технологияи муосир насб карда шудааст ва дар ин корхона панҷ навъи маҳсулот истеҳсол мешавад. Мо нақша дорем, ки дар марҳилаи сеюми корхона таҷҳизотҳо аз Ҷумҳурии Чин, Олмон ва Англия воридот намоем. Марҳилаи сеюми корхонаи Алюминпроф бо маблағи 70 миллион сомонӣ бунёд мегардад. Корхона аз ҷумлаи иншооти саноатӣ ба ифтихори ҷашни бошукӯҳи миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, ба амалишавӣ бо самари солҳои 2022-2026, солҳои рушди саноат, мусоидат мекунад. Фаъолияти мунтазами марҳилаи дуюми корхона талаботи бозори дохилиро бо панҷ намуди маҳсулоти бо сифати ватанӣ ивазкунандаи воридот Аз ҷумла профилҳои пластикӣ, лӯлаҳои пластикӣ, резин, бутил ва ғайра таъмин намуда, ба паст шудани нархи он мусоидат мекунад. Ҳоло барои фаъолияти самарабахш ва коркарди бо сифати маҳсулоти корхона зиёда аз 80 мутахассиси маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардид, ки аз ин 35% онҳоро занон ташкил медиҳанд. Маҳсулоти корхона 100% содирот карда мешавад. Мақсади асосии мо ҶДММ Алюминпроф дар он аст, ки истеҳсолотро дар ҳаҷми зиёд кардан ва маҳсулотҳои истеҳсолшударо дар дохили кишвар таъмин намоем. Маҳсулотҳои зиёд истеҳсолшударо бар хориҷи кишвар содирот намуда, бар он ҷо маҳсулотҳои ватании худро муаррифӣ намоем. Дар корхона намудҳои гуногуни профилҳои пластикӣ ва резин барои васли қисмҳои алоҳидаи дару тиреза, насби қисмҳои гуногуни мебел, лӯлаҳои пластикӣ барои интиқоли об дар биноҳои баландошёна ва боз чандин номгӯи маҳсулоти дигар истеҳсол карда мешавад. Бо бунёди корхонаи саноатӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Алюминпроф мо мутахассисони маҳаллӣ имконият пайдо кардем, ки соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб гардем. Аз ин лиҳоз миннатдории худро ба соҳибкорони ватандӯсти кишвар ва бевосита ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани ҷойи корӣ изҳори миннатдорӣ баён менамоем. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ таъкид намуданд, ки барои боз ҳам зиёд намудани ҳаҷми истеҳсол, беҳсозии сифати маҳсулот ва коҳиш додани нархи он таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардад. Дар ҳамин ҷо бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди марҳилаи сеюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф муаррифӣ карда шуд. Зимни муаррифӣ иттилоъ дода шуд, ки марҳилаи сеюм аз 4 коргоҳ иборат буда, тавассути он коркарди солонаи алюминий ба 8000 тонна расонда мешавад. Пас аз мавриди истифода қарор додани марҳилаи сеюми корхона, шумораи кормандон ба 300 нафар расонида мешавад. Мо доим умед мекардем, ки барои мо занҳои хонашин чунин корхонаҳо бунёд шавад ва орзуи мо амалӣ шуд. Бо фаъолият дар корхона ҳам касбу ҳунар омӯхта, инчунин рӯзғори худро пеш мебарем. Дар марҳилаи баъдӣ дар ин корхона номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ аз алюминий истеҳсол карда мешавад. Масъулин аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди соҳаи саноат миннатдорӣ намуда, барои афзун кардани ҳаҷми маҳсулоти рақобатпазир ва саҳмгузорӣ дар раванди татбиқи босамари соҳа дастуру тавсияҳои мушаххас гирифтанд. Ҳоло дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 100 корхонаи хурду бузурги саноатӣ фаъолият намуда, ҳаҷми маҳсулоти онҳо дар 10 моҳи соли 2025 ба зиёда аз 1,5 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 185 миллион сомонӣ зиёд мебошад. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Регари шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-ро ифтитоҳ намуда, ҳамчунин 9 муассисаи наву замонавии соҳаи маорифро ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Гузориш дар ин хусус. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Регари шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-ро мавриди истифода қарор доданд. Иншоот дар идомаи ташаббусҳои раҳнамунсози роҳбари давлат дар самти беҳсозии фазои таълиму тарбия ва рушди соҳаи илму маориф бо саҳми сокинон ва соҳибкорони саховатпешаю ватандӯст сохта шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки сохтмони иншооти мазкур соли 2021 оғоз гардида буд. Имрӯз шодии хурсандии аҳли деҳа, хонандагон, мо омӯзгорон, падару модарон ҳадду канор надорад. Хеле ки дида истодед, мо як бинои муҳташам соҳиб шудем. Ин орзуи чандсолаи мо буд. Бинои соли 1946 сохта шуда буда, бисёр фарсудаву кӯҳна буда, барои хондан, таълим гирифтани хонандагон ягон шароит надошт. Мо як таълимгоҳе соҳиб шудем, ки ҳама шароит муҳайё, Ҳама таҷҳизотҳо замонавӣ, синфҳои васеъ, барҳаво, обод, зебо. Барои ин ман аз номи омӯзгорони муассисаи рақами 23, хонандагон, падару модарон, аввала ғамхории падаронаи муҳтарам ҷаноби олии Пешвои миллат, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсони саховатманд миннатдории худро баён менамоям. Ифтитоҳи бинои нави муассисаи таълимӣ барои мо як рӯйдоди хеле муҳим мебошад. Бинои мазкур дар партави ғамхориҳои пайвастаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. Ин иқдом пеш аз ҳама барои беҳтар намудани шароити таҳсил ва фароҳам овардани муҳити муосир барои хонандагон равона шудааст. Аз ин хотир миннатдории худро ба пешвои маҳбуби тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин муассисаи зеборо барои мо ифтитоҳ намуданд. Муассисаи нави соҳаи маориф имкони дар беҳтарин шароит ба таҳсил фаро гирифтани насли ояндаи миллатро дорад. 20 синфхонаи муҷаҳҳаз бо муҳимтарин лавозимоти хониш барои 1056 хонанда дар ду баҳс пешбинӣ шудааст. Ҷамилов Абубакр, як ҷон ташаккур, модарата раҳмат барои оне ки дар озмун иштирок карда ҷои аввал сазовор шуд. 70,000 хеле. 2 сола маоши муаллимаро гирифтӣ озмунда. 2 сол. Фаҳмидӣ? Ин як. Дигараш ки ин қадар китобҳои хонди, дониш гирифтӣ, ақлат, шуурат васеъ шуд. Сухандон, суханвар. Ку як порча аз ҳамун шеърҳои қироат кун. Шеър аз устод Муҳаммад Ғоиб. Ҳамон роҳе ки поёнаш намебинам ватандорист, ҳамон дарде ки дармонаш намебинам ватандорист. Ба хуни нов ҳар хоке шавад олуда ҷон дорад, танеро беғами ҷонаш намебинам ватандорист. Танур аз оташу оби намакдораш ғизо гирад, нишони хӯрдани нонаш намебинам ватандорист. Ҳамон марде ки аз тири аду дорад ҷароҳатҳо, вале чашмони гирёнаш намебинам ватандорист. Парешон гаштагонро то қиёмат нест осоиш, ҳамон ҷамъи парешонаш намебинам ватандорист. Агар фикри ватан дар сар набошад, сар чӣ кор ояд? Дили холӣ зи армонаш намебинам ватандорист. Роҳи осоншавии мушкили худро ҳама ҷӯянд, ҳамон мушкил ки осонаш намебинам ватандорист. Фидоиро Муҳаммад шиква аз бори гаронаш нест, зи умри худ пушаймонаш намебинам ватандорист. Саломат бош. Ташаккур. Дидед бачо, хондан чист? Баровардҳои мара гӯш мекунед шумо? Гӯш мекунед? Мефаҳмед? Ояндаи Тоҷикистон дар дасти шумо, наврасону ҷавонони имрӯза. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки баҳри мо хонандагон чунин муассисаи зебову замонавиро тӯҳфа намуданд ва инчунин баҳри мо ҷавонон озмунҳои гуногунро ташкил намуда завқу руҷӯи моро ба китобу китобхонӣ зиёд мекунанд. Боиси ифтихор аст, ки имсол дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинаи якум адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок намуда сазовори ҷои аввал гардидам. Ҷавобан ба ғамхориҳои падарона ва суханони меҳрубононаи пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ қарор дода ба ватан ва муқаддасоти ӯ содиқ хоҳем монд. Кабинетҳои фаннии химия, биология, физика, география, таълими меҳнат, омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва технологияи иттилоотӣ мутобиқ ба талабот сохта шуда, ба ташаккули зеҳну тафаккури хонандагон замина хоҳанд гузошт. Мо хушбахттарин насли замони истиқлол ҳастем, ки дар чунин муассисаҳои наву замонавӣ таҳсил менамоем. Ифтитоҳи ин муассисаи наву замонавӣ аз ҷониби Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бароямон тӯҳфаи арзишманд мебошад. Аз номи кулли хонандагони ин муассисаи таълимӣ сипосу миннатдории хешро ба роҳбари ғамхору меҳрубонамон баён менамоем. Майдончаи варзишӣ аз бартариҳои дигари муассиса аст, ки барои бозии футбол, волейбол ва баскетбол сохта шуда, ба тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷисман обутоб ёфтани хонандагон мусоидат хоҳад кард. Ошхона ва дигар иншооти ёрирасон, ки дар муассиса сохта шудааст, ба беҳбудии сифати таҳсил ва кору фаъолияти омӯзгорон замина мегузорад. Мо, омӯзгорони ҷавони даврони соҳибистиқлоли шаҳри Турсунзода, шукргузор аз он мекунем, ки дар чунин давлати орому осуда зиндагонӣ менамоем. Сипосгузории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки барои мо чунин иншоотҳои нави соҳаи маорифро ба истифода медиҳанд. Ва мо кӯшиш менамоем, ки насли наврасро ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ, технологияҳои нав ва донишҳои муосир омӯзонида, ки онҳо дар оянда мутахассисони баландихтисоси соҳаи худ гардида, ба кишвари азизамон хизмати арзанда намоянд. Зимни шиносоӣ бо шароиту имконоти ин муассисаи нави таълимии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, саҳмгузорӣ дар соҳибилм шудани насли наврасро амали шоиста унвон намуданд. Аз ин хотир ба сокинон ва соҳибкорони саховатпешаю ватандӯст барои ин ташаббуси воло арзи сипос карда, омӯзгоронро ба таълиму тарбияи хуби насли оянда ҳидоят намуданд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода ҳашт муассисаи наву замонавии соҳаи маориф, аз ҷумла муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 83 дар деҳаи Роҳати деҳоти Турсун Туйчиев, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 дар деҳаи Файзобод, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 дар деҳаи Шӯрхок, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 дар деҳаи Юлдош Ашуров, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 дар деҳаи Ҳуснобод, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 дар деҳаи Навобод, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 дар деҳаи Шулум ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 дар деҳоти даҳсолагии истиқлолиятро тариқи фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Муассисаҳои нави соҳаи маориф дар доираи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар натиҷаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани шароити мусоид барои ба таҳсил фаро гирифтани насли наврас бунёд гардидааст. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти наву замонавӣ дар умум 8000 хонанда ба таълим фаро гирифта шуда, 400 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. Деҳаи Ҳуснободи ҷамоати деҳоти Работ аз маркази шаҳри Турсунзода дар масофаи 25 километр дур ҷойгир буда, дар рӯстои мазкур 2500 нафар сокинон сукунат доранд. Бо зиёд гардидани шумораи аҳолӣ дар деҳаи Ҳуснобод ва дар доираи ҳадафҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шафати муассисаи таълимӣ то ба имрӯз фаъолият дошта, бо азми ватандӯстонаи сокинон корҳои сохтмонӣ дар бинои нави таълимӣ оғоз гардид. Дар муҳлати муайян гардида давоми 2 сол бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода саҳми соҳибкорон ва дастаҷамъии сокинон дар деҳаи Ҳуснободи ҷамоати деҳоти Работ бинои хуштарҳу замонавӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 бунёд гардида, имрӯз мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти нави таълимӣ бунёд гардида дуошёна буда, дорои 12 синфхонаи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти нави таълимӣ иборат мебошад. Сокинон, омӯзгорон ва хонандагони ин деҳаи дурдасти шаҳри Турсунзода бунёди чунин муассисаи нави таълимиро аз иқдомҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуда, мактаби тозабунёдро ҳамчун тӯҳфаи арзишманд барои худ медонанд. Ба роҳбарияти давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами мо, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдории худро баён менамоем. Бигузор Ин мактаби навсолор ба наслҳои оянда чароғи илму маърифат бошад. Бо ифтитоҳи бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 зиёда аз 600 нафар фарзандони деҳаи Ҳуснободи ҷамоати деҳоти Работи шаҳри Турсунзода дар иншооти тозабунёд ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҷиҳати рушди соҳаи маориф таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, дар ин замина дар самти таълиму тарбияи насли наврас иншооти соҳаро мутобиқ ба талаботи замон менамояд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Турсунзода аз зумраи он иншооти тозабунёд буда, бинои асосии таълимгоҳ дар партави ҳидоятҳои созандаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Корҳои сохтумонӣ моҳи апрели соли ҷорӣ оғоз гардида, иншооти таълимии дуошёна давоми 7 моҳ сохта шуда, муассисаи тозабунёд имрӯз ба сокинон, омӯзгорон ва хонандагони деҳаи Нақшбандони ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолият ҳамчун армуғони идона аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. Бо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор додани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 деҳаи Нақшбандон 900 нафар хонандагон дар 17 синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо лавозимоти таълимӣ ба таълиму тарбия ҷалб карда мешавад. Ҳамакнун бо мавриди истифода қарор додани иншооти нави таълимӣ дар шафати муассисаи нав майдончаи варзишӣ бунёд гардидааст, ки насли наврас дар ин ҷо ба машқу тамрин ва обутоби бадан машғул мешаванд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва масъулон мактаби бунёдгардидаро аз шумори иншооти ҷашнӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ маънидод намуда, иброз доштанд, ки бо мавриди истифода қарор додани мактаби дуошёнаи замонавӣ 66 нафар, аз ҷумла 56 нафар омӯзгорони тахассусманд ба кор фаро гирифта мешаванд. Бо таваҷҷӯҳ аз дастгириҳои пайвастаи Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвият бахшидани соҳаи маориф ва боз ҳам беҳтар намудани сифати таълиму тарбияи насли наврас дар деҳаи Саттор Раҷабови ҷамоати деҳоти Навобод бинои дуошёнаи хуштарҳу замонавӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Гузашта аз ин, фарзандони деҳаи мазкур масофаи 3 километр роҳро тай намуда, дар дигар муассиса таҳсил менамуданд. Мушкилоти асосӣ ва дурии роҳ сабаби асосии бино ёфтани чунин иншооти нави соҳаи маориф дар деҳаи Саттор Раҷабови шаҳри Турсунзода гардид. Корҳои бунёдӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 моҳи декабри соли 2023 шурӯъ гардида, иншооти тозабунёд давоми 2 сол бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза сохта шудааст. Иншооти бунёдгардида дуошёна буда, дар баробари 11 синфхонаҳои барҳаво ҳамчунин дорои китобхона, 5 ҳуҷраи корӣ ва ошхонаи мактабӣ мебошад. Зимни корҳои сохтумонии иншооти таълимӣ, ки асосан бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва бо саҳми ҷавонмардони бароманди диёр ва сокинон сохта шудааст, бинокорон муассисаи таълимиро бо маркази гармидиҳии муосир муҷаҳҳаз намуданд. Ҳамчунин саҳни муассиса ва синфхонаҳои таълимии навбунёд тавассути панелҳои офтобӣ равшан гардида, насли наврас зимни машғулият дар синфхонаҳои компютерӣ аз ин манбаи алтернативии нерӯи барқ истифода менамоянд. Болопӯши муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 122 аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бунёд гардида, мизу курсии хонандагӣ бошад аз ҷониби Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ба иншооти навбунёдгардида дастрас карда шудааст. Ман Ёдгорзода Назир, хонандаи синфи 10-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 122 мебошам. Ман сипоси беандозаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо ҷавонон имкониятҳои хубро фароҳам оварданд. Давлатзода Ширин, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 122 мебошам. Мо фахр аз он дорем, ки дар чунин давлати ободу зебо ва бо пешвои ғамхору одил, ки барои мо чунин шароити хубу замонавиро муҳайё гардониданд, то ин ки мо хонандагон бе ягон мушкилӣ таҳсил намоем. Мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлату миллат ва ба пешвои муаззами кишвар Бояд дар муассиса бо баҳои хубу аъло ва рафтори намунавӣ таҳсил намуда, дар оянда номбардори ватан-модари хеш гардем. Бо мавриди истифода қарор додани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 800 нафар насли наврас дар ду баст ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Бунёди иншооти мазкур фароҳам овард, ки фарзандони сокинони деҳаи Саттор Раҷабов ва маҳаллаи навбунёди ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода дар мактаби нави замонавӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. Шулум аз дурдасттарин рӯсто дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода ба шумор рафта, имрӯз сокинон бо шукргузорӣ аз фазои ором ва суботи ҷомеа баҳри ободонии диёр дастаҷамъона дар корҳои созандагии мамлакат саҳми арзанда гузошта истодаанд. Сокинони деҳаи кӯҳистони Шулум ҷиҳати фароҳам овардани шароити беҳтари илмомӯзии фарзандони хеш бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳандозии тадбири дастаҷамъона ва ҳисси баланди ватандӯстона дар деҳаи худ иншооти зебою барҳавои таълимиро бунёд намуда мавриди истифода қарор доданд. Бинои хуштарҳу замонавӣ бунёд гардида, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 бо ҷалби маблағҳои сокинон, ҷавонмардони баруманд ва мардони саховатманди диёр дар муҳлати муайян гардида сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Корҳои сохтмонӣ моҳи июли соли 2023 оғоз гардида, дар корҳои бунёдии иншооти нави таълимӣ асосан сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Хурсандибахш он аст, ки дар бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти томактабӣ, таълимӣ ва тандурустии деҳаҳои ҷамоати деҳоти Навобод давоми солҳои охир саҳми сокинон бештар ба назар мерасад, ки ин аз ҳамкории судманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба мактаб ва аҳли ҷомеа шаҳодат медиҳад. Дар ҷамоати деҳоти Навобод соли 2024 бо роҳандозии тадбирҳои созандагӣ масофаи 44 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш гардид ва дар ин баробар нақши аҳли ҷомеаи деҳоти мазкур дар сохтмони иншооти инфрасохтори деҳот соли ҷорӣ назаррас арзёбӣ мегардад. Бинои тозабунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 деҳаи Шулум дорои 11 синфхонаи таълимӣ ва аз як ҳуҷраи корӣ иборат мебошад. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти нави таълимӣ ҳамакнун 550 нафар насли наврас дар ду баст ба таълиму тарбия ҷалб карда мешаванд. Агар дар корҳои сохтмони иншооти нави таълимии деҳаи Шулум 50 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бошанд, бо ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 12 нафар корманди техникӣ ва 48 нафар омӯзгорон дар маҷмӯъ 60 нафар бо кори доимӣ таъмин хоҳанд гашт. Дар ҷодаи мактабсозӣ аҳли ҷомеаи ҷамоати деҳоти Навобод бо азми ободкорона раванди корҳои бунёдиро ривоҷ дода, айни замон дар ду деҳаҳои дигар чунин иншооти соҳаи маорифро сохта истодаанд. Давоми имрӯз дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода бо мавриди истифода қарор додани ду муассисаи нави таълимӣ дар маҷмӯъ 1300 нафар насли наврас дар синфхонаҳои нави бо лавозимоти муҷаҳҳази таълимӣ таҳсил менамоянд. Дар ҳақиқат илму фарҳанг беҳтарин ганҷ маҳсуб мегардад. Мо омӯзгорони даврони истиқлол ифтихор аз он дорем, ки пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса доранд. Имрӯз бо қадами мубораки эшон муассисаҳои таълимӣ дари худро ба рӯи зиёда аз 6000 хонанда боз намуданд. Дар қиёс ба муассисаҳои пешин, муассисаҳое ки имрӯз кушода мешаванд, шароити хеле хуб доранд ва мо мефахрем аз он, ки шогирдони мо дар синфхонаҳои барҳаво дар шароити хуб таҳсил мегиранд. Ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат, мо омӯзгорон насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия менамоем ва дар ниҳоди онҳо беҳтарин хислатҳои инсониро тарбия намуда кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки онҳо чун аҷдодони худ Маликушшуаро Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, Ҳаким Фирдавсӣ, Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ, Абуалӣ ибни Сино дар тамоми ҷаҳон шахсиятҳои шинохта бошанд. Соҳиби истиқлолии ватан неъмати бебаҳо маҳсуб ёфта, Насли навраси деҳаи Шулуми шаҳри Турсунзода дар ҷавоб ба ин дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ният доранд, ки дониши худро сайқал дода, дар оянда дар соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. Хурсандибахш он аст, ки дар бунёди ду иншооти нави таълимӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 122 ва 108 деҳаи Шулуми ҷамоати деҳоти Навобод, саҳми соҳибкори ватанӣ ва инсони меҳнатдӯст арзишманд мебошад. Бо дастгирии ин марди наҷиб, ду мактаби навбунёдгардида дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд, ки шоистаи ибрати дигар сокинони мамлакат маънидод мегардад. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 83-ро дар деҳаи Роҳати ҷамоати деҳоти Турсун-Туйчиев ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корҳои сохтмонӣ дар бинои тозабунёд соли 2023 оғоз гардида, дар муҳлати пешбинӣ гардида бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. Партави сиёсати хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кӯмаку дастгириҳои сокинони деҳа, имрӯз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 83 қомат афрохт. Қаблан хонандагони муассиса барои идомаи таҳсил дар синфҳои 5 11 ба дигар муассисаҳо мерафтанд, ки ин кори хонандагонро басе душвор мегардонид. Мо омӯзгорони муассисаи таълимии рақами 83 миннатдории хешро ба пешвои маҳбуби миллат расониданием, ки барои мо омӯзгорон ва хонандагон як шароити хубе барои таълиму тарбия фароҳам оварданд. Муассисаи наву замонавӣ бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои ба таҳсил фаро гирифтани насли наврас бунёд гардида, дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои сокинони шаҳри Турсунзода ҳамчун тӯҳфаи арзишманд арзёбӣ гардид. Бинои муассиса аз ду ошёна иборат буда, он дорои 8 синфхонаи барҳаво, инчунин ҳуҷраи компютерӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон буда, масоҳати умумии он 1280 метри мураббаъро дар бар мегирад. Бояд тазаккур дод, ки қаблан бо сабаби набудани чунин имконият хонандагон дар деҳаи Роҳат ба таҳсили ибтидоӣ фаро гирифта шуда, барои идомаи таҳсил ба дигар муассисаҳои таълимӣ масофаи 4-5 километр роҳро тай намуда ба дигар деҳаҳо мерафтанд, ки дар фасли сармо ба мушкилӣ дучор мегардиданд. Акнун бо мавриди ба истифода қарор додани ин муассисаи наву замонавӣ сокинони деҳа имкон доранд бемушкилӣ таҳсили худро дар деҳаи худ идома диҳанд. Бино ба иттилои масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 83 бо мавриди ба истифода қарор додани иншооти нави соҳаи маориф 24 омӯзгори соҳибтаҷриба ва дигар кормандони техникӣ дар умум 28 нафар бо ҷойи корӣ ва маоши хуб ҷалб гардиданд. Иншооти нави соҳаи маориф бо тариқи ҳашари умумӣ бо ҷалби сокинони маҳаллӣ бунёд гардида, дар он 400 хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода дар деҳаи Файзободи ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39-ро тариқи фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Тавре иттилоъ дода шуд, бинои навбунёди соҳаи маориф аз ду ошёна иборат буда, дорои 16 синфхона ва ду ҳуҷраи корӣ мебошад, ки дар он барои 768 хонанда имкони хуби таҳсил дар ду баст фароҳам оварда шудааст. Ба иттилои масъулин, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 дар деҳаи Файзободи шаҳри Турсунзода дар партави ғамхориҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф бо саҳми сокинони ватандӯсти маҳаллӣ бо маблағи умумии 1 861 288 сомонӣ бо дар назардошти унсурҳои миллии меъморӣ бунёд гардида, дар доираи омодагиҳо ба таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст. Мо хурсанд аз онем, ки бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода як муассисаи таълимӣ наву замонавӣ, ки дорои тамоми шароити таълим мебошад, сохта ба истифода дода шуд. Муассисаи таълимӣ дорои 768 ҷойи нишаст буда, хонандагонро дар ду баст ба таълим фаро мегирад. Мо омӯзгорон ба самимияти баланд изҳори миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки ин бинои нав на танҳо як сохтмон аст, балки рамзи таваҷҷӯҳ ба илм, маърифат ва ояндаи фарзандони миллат мебошад. Дар ин муассисаи тозабунёд кабинетҳои фаннии физика, химия, биология, технологияи иттилоотӣ, забонҳои хориҷӣ ва ғайра амал мекунад, ки бо муосиртарин аёнияти дарсӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Хурсанд аз он ҳастам, ки имрӯз дар ҷамоати мо як муассисаи нави таълимӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ин боиси фахри мо хонандагон мебошад, ки аз сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронаи Пешвои миллат манша мегирад. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз гардида, дар масоҳати муқаррар гардида ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин бинои наву замонавӣ 50 нафар омӯзгорони соҳибтаҷриба, дигар кормандони педагогӣ ва 6 нафар кормандони техникӣ, дар умум 56 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. Боиси хушҳолист, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ маҳз бо таваҷҷӯҳ ва роҳнамоиҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бунёди муассисаҳои наву замонавӣ ва сатҳу сифати таълим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, дар ин замина шумораи хонандагони муассисаҳои олии кишвар ба маротиб зиёд мегардад. Ҳамин аст, ки танҳо дар соли 2024 аз шумораи умумии 43 нафар хатмкунандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 деҳаи Файзободи шаҳри Турсунзода 38 каси он тариқи Маркази миллии тестӣ ба донишгоҳҳои олии кишвар ва дигар муассисаҳои таълимӣ дохил шуда, ҳоло таҳсили илм доранд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода, ҳамчунин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 дар деҳаи Шурхоки ҷамоати деҳоти Қаратоғро ба таври фосилавӣ ба истифода доданд. Муассисаи нави таълимӣ аз ду ошёна иборат буда, бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст. Иншооти нави таълимӣ барои 400 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида, дорои 8 синфхона, аз ҷумла физика, биология, химия, технологияи иттилоотӣ, ҳуҷраи омӯзгорон, забонҳои хориҷӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, бо дастгоҳу аёнияти таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Боиси ифтихор аст, ки имрӯз дар деҳаи дурдасттарини шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 шаҳри Турсунзода ба истифода дода шуд. Бо ин дастгириҳои ҷаноби олӣ мо омӯзгорони муассиса ифтихор аз он мекунем, ки ин муассисаи навбунёд бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ сохта шуда, хонандагонро водор месозад, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил кунанд. Дар навбати худ мо омӯзгорон вазифадор ҳастем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарварӣ тарбия намуда, аз ин муассиса кадрҳои баландихтисоси соҳибмаълумотро ба воя расонем, ки оянда ба халқу ватани худашон хизмат кунанд. Тибқи иттилои масъулин, ифтитоҳи бинои нави таълимӣ ба он мусоидат намуд, ки мушкили норасоии ҷойи нишасти хонандагон дар ин деҳаи дурдаст пурра бартараф ва шароити хуби таҳсил фароҳам оварда шуд. Дар муассисаи тозабунёд 17 омӯзгор ва 7 нафар ба ҳайси кормандони техникӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб ҷалб гардиданд. Миннатдории худро аз номи сокинони деҳаи дурдасти Шӯрхок ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям. Бо ғамхорӣ, ҳиммат ва эҳсоси баланди ватандӯстӣ барои сокинони деҳаи мо чунин мактаби нав ва замонавӣ бунёд кардед. На танҳо бино, балки бахти ҳазорон кӯдак ва ояндаи миллатро бунёд намудед. Маврид ба зикр аст, ки хушбахтона давоми 5 соли охир хонандагони деҳаи Шурхок баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ тариқи Маркази миллии тестӣ 100% ба донишгоҳҳои олии кишвар дохил мегарданд. Масоҳати умумии бино 569 метри мураббаъро дар бар гирифта, корҳои сохтмонӣ бошад моҳи марти соли 2025 оғоз гардида, бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ дар муҳлати муайян гардида бо риояи талаботи муосир бунёд гардидааст. Ман зодаи даврони истиқлол миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо хонандагон чунин муассисаи наву замонавӣ фароҳам оварданд. Бо ин ҳама ғамхориҳои Пешвои муаззами миллат ҷавобан бо баҳои хубу аъло хонда барои пешрафти ватанамон саҳмгузор бошем. Дар рафти корҳои сохтмонӣ 25 бинокори маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуд. Бинои муассиса ҳамчунин бо шабакаи гармидиҳӣ, ки бо истифода аз ангишт фаъолият мекунад, пайваст мебошад ва ин низоми каммасраф дар мавсими сардиҳои зимистон барои бо гармӣ таъмин намудани синфхонаҳо мувофиқ аст. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 дар деҳаи Юлдош Ашурофи ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзодаро тариқи фосилавӣ ба истифода доданд. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои Пешвои миллат бо ташаббуси сокинони ҳимматбаланди деҳа сохта шудааст. Сараввал миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Бо шарофати ин ғамхориҳо имрӯз деҳаи мо соҳиби як бинои нави замонавӣ гардид. Иншооти нави соҳаи маориф аз ду ошёна иборат буда, дорои 16 синфхона ва 5 ҳуҷраи ёрирасон буда, дар он 1160 хонанда метавонанд дар ду баст таҳсили илм намоянд. Бинои муассисаи наву замонавӣ дар асоси лоиҳаи муосир мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шуда, хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фанҳои химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳо илмҳои дақиқ омӯзанд. Масоҳати умумии бино 1720 метри мураббаъро ташкил дода, саҳни муассиса чароғону сабзкорӣ шуда, дар он мутобиқ ба талабот барои фароғати таълимгирандагон имконияти хуб фароҳам гардидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорони ватандӯст баҳои баланд дода, масъулинро ба истифодаи самарабахш аз имконияти мавҷуда ва дар рӯҳияи худшиносӣ ба камол расидани насли наврас ҳидоят намуданд. Омӯзгорону хонандагони шаҳри Турсунзода аз бунёди чунин иншооти наву замонавӣ, ки ба баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва имкони хуби таҳсил замина мегузорад, миннатдории хешро ба пешвои маҳбуби миллат баён доштанд. Сараввал миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо муассисаи нави зебо бунёд карданд. Дар ин мактаб бо баҳои хубу аъло хонда, дар оянда ватани худам Тоҷикистон ба содиқона хизмат мекунам. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода бинои муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии ғунчаҳои истиқлолро дар деҳаи Исмоили Сомонӣ мавриди истифода қарор доданд. Ҳамчунин кӯдакистони хусусии Дунёи ширин дар кӯчаи Ҷалолиддини Балхӣ, муассисаи томактабии Лабханди кӯдак дар деҳоти Регар, кӯдакистони Ҷонибобо дар шаҳри Турсунзода, боғчаҳои хусусии Шукуфа ва Лола, ҳамчунин муассисаи томактабии назди муассисавии деҳаи Шурхокро ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода бинои муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии ғунчаҳои истиқлолро дар деҳаи Исмоили Сомонӣ мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави кӯдакистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. Сохтмони муассиса моҳи феврали соли 2024 оғоз гардида, дар муҳлати кӯтоҳ ҷавобгӯ ба талаботи меъмориву шаҳрсозӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Неъматулло Ҳаитов бунёд гардидааст. Ассалом, бобоҷон, хуш омадед! Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарбиятгирандагон суҳбати самимӣ анҷом дода, ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуданд. Муассисаи зебои тозабунёд барои 250 кӯдак пешбинӣ гардидааст. Дар иншоот барои инкишофи зеҳни кӯдакон, аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Ҳамаи ҳуҷраҳои таълимии боғча бо лавозимоти зарурӣ, аз ҷумла мизу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда, омӯзиш дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз синфхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва шароити умумии ин муассисаи таҳсилоти томактабии наву замонавӣ дида намуда, ба масъулин барои таълиму тарбияи дурусти кӯдакон дастуру тавсияҳо доданд. Ҳамаи ин тадбирҳо аз сиёсати хиратмандона ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳаи маориф, томактабӣ ва тарбияи насли наврас сарчашма мегиранд. Дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати кишвар ба мо имкон дод, то ин муассисаро бо шароити муосир, инфрасохтори зарурӣ ва муҳити солим барои 250 кӯдак муҳайё намоем. Мо минбаъд низ кӯшиш мекунем, ки ба ин ғамхориҳо посухи шоиста дода, сатҳу сифати таълиму тарбияро дар кӯдакистони Ғунчаҳои Истиқлол боз ҳам беҳтар гардонем. Хизмат ба насли ояндасоз барои мо шараф ва масъулияти бузург аст. Дар кӯдакистони нав 35 парастору дигар мутахассисони варзидаи соҳа бо кор таъмин шудаанд. Ба истифода додани муассисаи таҳсилоти томактабии Ғунчаҳои Истиқлол як бахши муҳими тадбирҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилоти томактабӣ мебошад. Сохтумони чунин иншооти иҷтимоӣ шаҳодати таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат ба кӯдакон, насли ояндасози миллат ба шумор меравад. Дар саҳни ҳавлии боғча ду айвонча, нуқтаҳои бозии кӯдакон ва дигар воситаҳои дилхушӣ сохта шудааст. Ҳудуди муассиса ҳамчунин бо гулу дарахтони ороишӣ сабзкорӣ шудааст. Тибқи лоиҳа дар муассиса барои 6 гурӯҳ ҳуҷраҳои хоб, мусиқӣ, рақс, рассомӣ, толори варзишӣ, ҳавзи шиноварии зимистона ва майдончаи бозӣ сохта шуда, ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба кӯдакони хуштолеи замони соҳибистиқлолӣ тақдим шуд. Ифтитоҳи кӯдакистони Ғунчаҳои Истиқлол нишонаи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф аст. Мо барои 250 кӯдак шароити муосир, барномаҳои таълимӣ босифат ва дастаи мутахассисони ботаҷрибаро омода намудаем. Ҳадафи мо фароҳам овардани муҳити солим, беҳтар ва созанда барои насли ояндасози мамлакат аст. Мо нақша дорем, ки раванди таълимиро бо усулҳои нави педагогӣ ва барномаҳои инкишофи зеҳнӣ ғанӣ гардонем. Ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимонаи хешро мерасонем ва ваъда медиҳем, ки насли ояндасози ватанро дар рӯҳияи ватандӯстии хештаншиносӣ тарбия намоем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда ба сифати корҳо баҳои баланд дода, иброз доштанд, ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба шумор меравад. Ифтитоҳи ин кӯдакистони нав на танҳо барои кӯдакон шароити муосир фароҳам овард, балки барои мо мураббиён низ имкони рушд, такмили маҳорати касбӣ ва хизмат ба насли ояндасозро дучанд намуд. Ҳамаи ин шароитҳо аз ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта моро водор месозад, ки мо масъулияти баланд, меҳрубонӣ ва сидқ ба таълиму тарбияи кӯдакон машғул шавем. Ман ҳамчун мураббӣ аз чунин эътимод ва дастгириҳо миннатдор буда ваъда медиҳам, ки барои баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияӣ ва фароҳамсозии муҳити солим барои ҳар як кӯдак тамоми нерӯ ва дониши худро равона мекунам. Таъкид гардид, ки вусъати чунин иқдомҳои ватандӯстона дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 баҳри фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ саҳмгузор хоҳад буд. Ассалом, эй миллати фарҳангдӯст, дидани дидоратон моро накуст. Ассалом, эй чеҳраҳои нурбод, ҳасти мо роҳи ҳоки дӯст. Эй дӯст, бар даргоҳи мо Хуш омадед, хуш омадед, эй бахт, эй доди Худо. Хуш омадед, хуш омадед. Шодем аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон. Пурфайз гарда ин макон аз покӣ пиндоратон. Раҳмат, раҳмат. Эй сарвари сорбони мо, Эмомалӣ Раҳмони мо, шу Тоҷикистон шӯлава, бо номи ту дар баҳуфа. Раҳмат. Шукри истиқлолу сарвар мекунем, шукри ободии кишвар мекунем. Ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Ғунчаҳои Истиқлол бо буғхона, обу корез ва манораи об бо зарфи ғунҷоишаш 30 тонна таъмин аст. Оби тозаи ошомиданӣ аз зери замин аз чуқурии 150 метр бароварда шудааст. Ҳамчунин бо хатти доимии барқ пайваст буда, илова бар ин тариқи панелҳои офтобӣ ва генератори худкор низ муассиса бо барқи доимӣ таъмин мебошад. Дар маҷмӯъ низоми гармидиҳии иншоот муосир буда, дар он фаршҳои гармидиҳӣ буғӣ васл карда шудааст. Ифтитоҳи кӯдакистони замонавиро Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи арзишманд номида, ба соҳибкори ҳимматбаланд барои ин иқдоми накӯ арзи сипос намуданд. Аз мураббиён даъват карда шуд, ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд, то онҳо дар оянда барои пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзишманди худро гузоранд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ба истифода супоридани муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Ғунчаҳои Истиқлол дар шаҳри Турсунзода, ҳамчунин кӯдакистони хусусии Дунёи Ширин дар кӯчаи Ҷалолиддини Балхӣ, муассисаи томактабии Лабханди кӯдак дар деҳоти Регар, кӯдакистони Ҷони Бобо дар шаҳри Турсунзода, боғчаҳои хусусии Шукуфа ва Лола, ҳамчунин муассисаи томактабӣ назди муассисавии деҳаи Шурхокро ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода муассисаи томактабии хусусии Лабханди кӯдак сохта ба истифода дода шуд, ки барои рушди зеҳнӣ, тарбиявӣ ва ахлоқи кӯдакон заминаҳои мусоиду муосир фароҳам меорад. Ин кӯдакистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарварона ва дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида, барои 100 тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. Татбиқи чунин иқдомҳо нишон медиҳад, ки соҳибкорони ватанӣ барои беҳтар гардидани шароити таълиму тарбияи кӯдакон саҳми арзишманд мегузоранд. Масоҳати умумии иншооти мазкур 2000 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва он бо риояи тамоми талаботи меъёрӣ ва санитарӣ сохта шудааст. Бино дар маҷмӯъ дорои 12 ҳуҷра мебошад, аз ҷумла 4 утоқи хоб барои кӯдакон, ҳуҷраҳои дарсӣ ва методӣ, ҳуҷраҳои кории маъмурият, ҳуҷраи тиббӣ, толори махсус барои машғулиятҳои варзишӣ ва рушди ҷисмонӣ. Ҳар як синфхона бо мебелу таҷҳизоти нав, аёниятҳои таълимӣ, бозичаҳо ва васоити замонавии омӯзишӣ пурра муҷаҳҳаз гардидааст. Боиси ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз дар деҳаи шодиёнаи шаҳри Турсунзода боз як муассисаи давлатии таълимии томактабӣ ба фаъолият оғоз намуд. Албатта, ҳамаи ин бунёдкорию созандагиҳо бо ташаббуси Пешвои муаззами миллат, фарзанди фарзонаи халқи тоҷик, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Мо мутахассисони ин соҳаро месазад, ки дар тарбия намудани насли ояндасози ҷомеа саҳмгузор бошем ва кӯшиш ба харҷ диҳем, ки тарбиятгирандагони мо дорои афкори миллӣ ва рафтори ҳамидаи инсонӣ бошанду дар оянда номбардори ватани азизи хеш гарданд. Барои истироҳату фароғат ва солимгардонии кӯдакон дар саҳни иншоот 2 айвончаи тобистона ва майдончаи бозӣ бо таҷҳизоти муосир сохта шудаанд. Ин инфрасохтори саҳнавӣ ба рушди ҷисмонӣ ва фаъолияти ҳаракати кӯдакон мусоидат мекунад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани ин кӯдакистон 23 омӯзгори ботаҷриба бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд, ки ин ҳам ба беҳтар шудани вазъи иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии занон дар шаҳр мусоидат менамояд. Дар доираи татбиқи сиёсати маорифпарваронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода ба рушди муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. Дар як соли охир шумораи чунин иншоот зиёд гардида, барои фарогирии бештари кӯдакон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Муассисаи томактабии хусусии «Дунёи ширин» дар шаҳри Турсунзода яке аз иншооти нави соҳаи маориф мебошад, ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ифтитоҳ гардид. Иншооти навбунёд аз ҷониби соҳибкори ватандӯсти шаҳр дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоҳати умумии 1178 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити замонавӣ бунёд ёфтааст. Дар иншооти навбунёди таълимӣ 60 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд ва барои кор ба онҳо 6 мураббия ва ёварони мураббиён, ки ҳамагӣ соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ мебошанд, ҷалб карда шудаанд. Бино дорои 4 ҳуҷраи барҳавои машғулият, аз ҷумла ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона ва иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми онҳо бо таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Миннатдории худро ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо соҳибкорон тамоми имкониятҳоро муҳайё намуданд. Дар синфхонаҳо бо мақсади ташаккул ва инкишофи зеҳнии кӯдакон, инчунин тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудаанд. Дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои бедор намудан ё рушди завқи эстетикии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. Дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳо сохта шудааст. Ин ҳама дастгириҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон масъулинро водор месозад, ки ҷиҳати ба роҳ мондани таълими босифат, ташаккули шахсият, омӯзондани донишҳои муосир ба хонандагон, тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки аҷдодӣ дар қалби онҳо бештар талош намоянд. Дар шаҳри Турсунзода кӯдакистони нави хусусии «Ҷони Бобо» ба фаъолият оғоз намуд, ки бунёди он барои рушди зеҳнӣ, ахлоқӣ ва ҷисмонии кӯдакони синни томактабӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Иншооти нав дар доираи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи меъёрҳои муосир бунёд гардидааст. Дар кӯдакистон 350 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, барои хизматрасонии мунтазам ба онҳо 30 мураббӣ ва ёварони онҳо ба кор ҷалб шудаанд. Бино аз 32 ҳуҷраи барҳавои таълимӣ ва ёрирасон иборат буда, аз ҷумла 8 ҳуҷраи хоби истироҳат, ошхона, толори машғулият ва дигар иншооти зарурии инфрасохторӣ дар он ҷойгир шудаанд. Ҳамаи ҳуҷраҳо бо таҷҳизоти стандартию муосир, мизу курсӣ, бозичаҳои омӯзишӣ, маводи таълимӣ пурра муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Таҳти сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода боз як бинои томактабии хусусӣ ба истифода дода шуд ва мо соҳибкорон боварӣ дорем, ки бо сохтани ин гуна муассисаҳои замонавии муосир тарбиятгирандагони ин муассиса дар оянда ба рушди нумӯи Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми худро гузоранд. Миннатдории худро ба Пешвои миллат мерасонам, ки ба мо соҳибкорон ин гуна имкониятҳо медиҳанд, ки мо ин гуна муассисаҳо созему ва дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлоламон саҳмгузор бошем. Бо мақсади рушди тафаккури эҷодӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифат ва ташаккули ҳисси ватандӯстиву худшиносӣ дар синфхонаҳо шароити мусоиди таълимӣ муҳайё буда, барномаҳои таълимӣ бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ татбиқ карда мешаванд. Ин имкониятҳо ба кӯдакон аз зинаҳои аввал омӯхтани забонҳои хориҷиро фароҳам месозад. Барои солимгардонӣ ва рушди ҷисмонӣ дар дохили муассиса толори варзишӣ таъсис ёфтааст, ки он бо таҷҳизоти замонавӣ таъмин мебошад. Бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар, ки мо умр ба сар мебарем, зеро дар пайи ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода як қатор иншоотҳо сохта ба истифода дода шуд, ки боиси фахри мардуми Турсунзода шаҳр мебошад. Махсусан муассисаи томактабии хусусии Ҷони Бобо, ки бо ибтикори соҳибкори ватанӣ Низомов Амиралӣ барои 300 нафар кӯдак сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки барои тарбиятгирандагон имконияти хубро фароҳам меоварад. Бояд тазаккур дод, ки боғчаи мазкур яке аз беҳтарин боғчаҳо дар шаҳри Турсунзода буда, дорои тамоми шароитҳо мебошад. Ҳамаи ин ободкориҳо ва созандагиҳо дар партави сиёсати хирадмандона ва маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мебошад. Мо аҳли маорифи шаҳри Турсунзодаро месазад, ки ҷавобан ба ин ғамхориҳо барои таълим ва тарбияи насли наврас камари ҳиммат бибандем. Ҳамзамон дар саҳни ҳавлии кӯдакистон айвончаи тобистона барои баргузории дарсҳои иловагӣ, машғулиятҳои эҷодӣ ва истироҳати кӯдакон бунёд шудааст. Бо ба истифода додани кӯдакистони хусусии Ҷони Бобо имкониятҳои фарогирии кӯдакон ба таълимоти томактабӣ дар шаҳри Турсунзода зиёд гардида, шароити таълиму тарбияи насли наврас боз ҳам беҳтар мешавад. Муассисаи таҳсилоти томактабии наву замонавии Шукуфа бо роҳнамоӣ ва ҳидоятҳои ҳамешагии пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бо тарҳи муосиру зебо бунёд гардидааст. Иншоот аз ду ошёна иборат буда, дар он раванди таълиму тарбияи кӯдакон бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. Корҳои сохтмонии иншоот аз соли 2023 оғоз гардида, дар ҷараёни он беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба ҷои кори муваққатӣ таъмин шуданд. Дар бинои навбунёди кӯдакистони Шукуфа 4 гурӯҳ фаъолият мекунад, ки дар онҳо 100 кӯдак ба таълиму тарбия ҷалб карда мешаванд. Ҳуҷраҳои машғулият бо шиёру овезаҳои ифодагари меҳру муҳаббат ба ватан, инчунин бо қаҳрамониҳои афсонавии кӯдакон оро дода шудаанд, ки мутобиқ ба дунёи рангини кӯдакон мебошад. Мо дар муассисаи томактабӣ хусусие, ки чӣ қадар бо тамоми шароитҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст. Ман беҳад миннатдор аз ҷаноби олӣ ҳастам. Ниҳоят президенти мамлакат шахси маорифпарвар таваҷҷӯҳ меорад доим ба соҳаи маориф. Бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи кӯдакон ҳамаи синфхонаҳо бо аёният ва воситаҳои муосири таълимӣ муҷаҳҳаз карда шуданд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани муассисаи хусусии томактабии Шукуфа дар шаҳри Турсунзода хурсандии мо мураббияҳо ҳадду канор надорад. Ман дар ин муассиса кӯдаконро аз рӯи забонҳои англисӣ, русӣ дарс меомӯзонам ва мо кӯшиш менамоем, ки наврасонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, эҳтироми калонсолон тарбия намоем. Мураббиёни кӯдакистон ин иншооти муосирро тӯҳфаи арзанда ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуда, изҳор доштанд, ки дар чунин шароити мусоид метавонанд насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба таърихи пурғановати миллати тоҷик ва саҳмгузорӣ дар ободии кишвар тарбия намоянд. 9 декабр президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода дар кӯчаи ба номи Парпи Тоҷеви шаҳр бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Лоларо ба тариқи фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. Ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки мавриди истифодабарӣ қарор додани муассисаи таҳсилоти томактабӣ 8 мутахассиси маҳаллӣ соҳаи маорифи кишвар бо ҷойи кори доимӣ ба таълиму тарбияи наврасон ба кор ҷалб ва таъмин гардиданд. Дар ин ҷо кӯдаконро мо барои омодагӣ ба мактаб тайёр менамоем. Ин муассиса барои 50 нафар кӯдак тайёр карда шудааст. Муассиса ба тамоми шароитҳои ҳозира ҷавобгӯ мебошад. Дар ин ҷо кӯдаконро мо ба забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва иловагии забони англисиро меомӯзем. Ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Иншооти таҳсилоти томактабӣ дар масоҳати умумии 1425 метри мураббаъ бунёд гардидааст, ки дар он тамоми лавозимоти таълимӣ барои таҳсилот, таълиму тарбияи насли наврас фароҳам оварда шудааст. Бинои нави кӯдакистон дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар дар доираи нақшачорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фирӯза Хоҷазода бо сифати баланд бунёд гардидааст. Ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар муассисаи нави таҳсилоти томактабӣ омӯзиш бо се забон суръат мегирад ва барои тарбияи кӯдакон мутахассисони дорои таҷрибаи баланди касбӣ дар он фаъолият мекунанд, ки онҳо аз ҳисоби занону духтарони маҳаллӣ мебошанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин таъкид намуданд, ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро аз синни томактабӣ дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд, то дар оянда онҳо соҳиб илму бомаърифат гашта дар пешрафти ин сарзамини аҷдодӣ саҳми арзишманди хешро гузоранд. Ҳамчунин 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода бинои муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 50 кӯдакро ба тариқи фосилавӣ дар деҳаи Шурхоки деҳоти Қаротоғи шаҳри Турсунзода ифтитоҳ намуданд. Баробари мавриди истифода қарор додани муассисаи мазкур 6 мутахассис аз ҳисоби занону духтарони маҳаллӣ ба кор таъмин гардиданд. Муассисаи таҳсилоти томактабӣ дорои толори барҳаво бо мизу курсӣ ва бозичаҳои гуногуни таълимӣ муҷаҳҳаз буда, бо завқу салиқаи баланди эстетикӣ ва мувофиқ ба дунёи рангину шавқовари кӯдакон фароҳам гардидааст. 9 декабр зимни сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҷовидони ҷамоати Қаротоғи шаҳри Турсунзода муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Шаҳриёрро тариқи фосилавӣ мавриди истифодабарӣ қарор доданд. Бинои кӯдакистони мазкур дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар ва сазовор аз ҷашни бузургу пуршукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби соҳибкор Раҷабзода Шавкат пурра таъмиру таҷдид ва навсозӣ гардидааст. Муассисаи таҳсилоти томактабии Шаҳриёр барои 80 кӯдак пешбинӣ гардидааст. Баробари мавриди истифода қарор гирифтани муассисаи таҳсилоти томактабӣ 10 нафар мутахассисони маҳаллӣ аз ҳисоби духтарон ба кор таъмин гардиданд. Омӯзиш дар муассисаи томактабии Шаҳриёр бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода корхонаи нави маҳсулоти алюминии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди алюминии аввалинро, ки имконият дорад 40 намуд профилҳои алюминӣ ва дар як сол 10 000 тонна маҳсулоти баландсифат истеҳсол намояд, мавриди истифода қарор доданд. Ҳамчунин Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Турсунзодаро, ки иншооти калони дорои аҳамияти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ буда, дар масоҳати 14 гектар замини бекор хобида ҷавобгӯи ба талаботи замон бунёд шудааст, ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода корхонаи нави маҳсулоти алюминии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди алюминии аввалинро мавриди истифода қарор доданд. Корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Азизов Хуршед дар якҷоягӣ бо ширкати хориҷии Трекс Муҳандислик ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар масоҳати умумии 6,2 гектар замин бунёд шудааст. Корҳои бунёдӣ дар корхонаи маҳсулоти алюминӣ аз моҳи октябри соли 2022 оғоз гардида, дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд бунёд гардидааст. Иншооти нав дар ҳудуди шаҳри Турсунзода бунёд шуда, яке аз корхонаҳои муҳими саноати коркарди алюминӣ дар мамлакат ба шумор меравад. Иттилоъ доданд, ки корхона бо хатҳои пешрафтаи технологӣ муҷаҳҳаз буда, имконият дорад 40 намуд профилҳои алюминӣ ва дар як сол 10 000 тонна маҳсулоти баландсифат истеҳсол намояд. Бо ба кор даромадани корхона барои сокинони маҳаллӣ 160 ҷойи кори доимӣ омода шудааст. Мо дар раванди кор технологияи нави коркард ва коркарди дуюмро истифода мебарем, ки сифати нихонии маҳсулотро хеле боло мебарад. Ба шарафати ин иқдом танҳо дар марҳилаи аввал садҳо ҷойи нави корӣ таъсис дода шуданд. Кормандони мо омӯзонида шуда имкони баланд бардоштани малакаи касбӣ доранд. Мехоҳам изҳор намоям, ки мо минбаъд низ фаъолияти худро идома дода барои рушди иқтисодиёт, таъмини бозор ва маҳсулоти ватанӣ ва эҷоди ҷойҳои корӣ саҳми худро мегузорем. Маҳсулоти корхона ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ буда, дар баробари таъмини бозори дохилӣ имкони содирот ба кишварҳои хориҷиро низ фароҳам месозад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни шиносоӣ бо раванди истеҳсол аз бахшҳои асосии корхона дидан намуда, ҷараёни технологӣ, сатҳи омодагии мутахассисон ва имкониятҳои рушди минбаъдаро таҳлил карданд. Таъкид гардид, ки бунёди чунин корхонаҳои коркард қадами устувор дар ҷодаи саноатикунонии босуръати кишвар мебошад. Ифтитоҳи ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди алюминии аввалин боз як қадами муҳими амалисозии сиёсати созандаи роҳбарияти давлат дар роҳи таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон арзёбӣ мешавад. Дар фарҷом сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳр дидан карданд. Дар он корхонаҳои маҳаллӣ маҳсулоти худ, навовариҳо ва имкониятҳои истеҳсолиашонро ба намоиш гузоштанд. Зимни шиносоӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин доир ба рушди минбаъдаи саноат, коркарди ашёи хоми ватанӣ, бахусус алюминии аввалия, ивази воридот ва афзун намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти тайёр дастуру тавсияҳо доданд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Турсунзода ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Турсунзодаро, ки иншооти калони дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ аст, ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. Иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ва истиқболи шоиста аз 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ сохта шудааст. 12 бино бо тарҳи милливу муосир ва 10 соябон дар масоҳати умумии 14 гектар замини бекорхобида ҷавобгӯи талаботи замон бунёд гардидааст. Дар асоси нишондоди лоиҳавӣ бозори Турсунзода аз ду марҳилаи сохтмон иборат буда, марҳилаи аввал бо 1500 нуқтаи савдо ва ду таваққуфгоҳ ифтитоҳ гардид. Пас аз ба фаъолият оғоз намудани марҳилаи якуми бозори Турсунзода зиёда аз 1670 сокини шаҳр ва ноҳияҳои атрофи он бо кори доимӣ таъмин гардиданд. Худойқулова Муҳаббат ҳастам аз шаҳри Турсунзода. Шароити хуб дорем, ҷои кори хуб, ба президентамон миннатдорӣ менамоем. Барои дар муҳлати муайян сохта ба истифода додани марҳилаи дуюми бозор, корҳои сохтмонӣ бо истифода аз масолеҳи хушсифати ватанӣ бо ҷалби 170 сокини маҳаллӣ идома дорад. Бунёди 20 сардхона бо ғунҷоиши садҳо тонна меваю сабзавот, 26 дорухона, ошхона, нуқтаҳои таъмир ва шустушӯи нақлиёт ва дигар шаклҳои хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонон ба тарҳи лоиҳаи марҳилаи дуюми бозор ворид шуда, пас аз анҷоми корҳои ободонӣ шумораи ҷойҳои доимии корӣ ба 2670 кас хоҳад расид. Ҳоло дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Турсунзода марказҳои муосири фурӯши сару либос, хӯрокворӣ, меваю сабзавот, молҳои рӯзгор, масолеҳи сохтмонӣ, нуқтаҳои хизматрасонии бонкӣ, ширкатҳои мобилӣ, коргоҳҳои дӯзандагӣ ва дигар хадамот фаъолият менамояд. Сардхонаҳои бозор, ки дар шафати роҳи оҳан бунёд шудааст, барои сари вақт дастрас намудани ҳама гуна молу маҳсулот ва содироти он ба кишварҳои хориҷ мусоидат менамояд. Дар дохили бозор меҳмонхона бо 120 ҷойи хоб сохта шудааст. Ҳуҷраҳо дорои рахтҳои бароҳати хоб ва дигар шароити зарурӣ мебошанд. Тавре аён гардид, дар бозор аз панелҳои офтобӣ васеъ истифода менамоянд, ки мутобиқ ба шароити имрӯза дар соҳаи энергетикаи кишвар ва ҳам роҳи гузариш ба энергияи сабз мебошад. Бо мақсади тозаю озода нигоҳ доштан ва ҳифзи молу маҳсулоти фурӯшандаҳо аз ҳодисаҳои сӯхтор, бозори Турсунзода бо нақлиёти махсус таъмин карда шудааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкоронро барои бунёди иншооти муҳташами муосир, ки дар маҷмӯъ ба таъсиси наздик ба 3000 ҷойи нави корӣ замина мегузорад, нишони ватандӯстӣ ва саҳмгузорӣ дар баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии шаҳрвандон арзёбӣ намуданд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода дар маркази шаҳр бинои нави Раёсати минтақавии Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гурӯҳи ноҳияҳои водии Ҳисорро ифтитоҳ намуданд. 9 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода дар маркази шаҳр бинои нави Раёсати минтақавии Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гурӯҳи ноҳияҳои водии Ҳисорро ифтитоҳ намуданд. Бинои зебои навбунёд аз 10 ҳуҷраи корӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, ошхона, толори варзишӣ барои пешбурди ҳаёти солим, хонаҳои истиқоматии хизматии дуҳуҷрагӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Сохтумони бинои нав моҳи январи соли 2024 оғоз гардида, моҳи ноябри соли 2025 дар муҳлати муайян гардида бо сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботи муосир бунёд шудааст. Боиси ифтихор аст, ки имрӯз бо ташаббус ва иштироки бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои сеошёнаи замонавию барҳаво, муҷаҳҳаз бо тамоми шароитҳои лозимаи корӣ барои мо кормандон дар шаҳри Турсунзода ифтитоҳ ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. Ва Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худ ва кормандони шӯъбаи Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳисорро барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати беҳтар намудани шароити корӣ иброз менамоям. Ин ҳадияи арзишманди Пешвои миллат ба ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ ва кормандони агентӣ тақдим гардид, ки боиси сарбаландии мо гардида, моро водор месозад, ки бо истифода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда, донишу малакаи касбӣ ва меҳнати софдилонаю содиқона сиёсати Пешвои миллатро амалӣ намуда, масъулияти моро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат, баланд бардоштани эътимоди аҳолӣ ба мақомоти давлатӣ ва афзоиши самаранокии муқовимат ба коррупсия дучанд мегардонад. Иншооти нав тӯҳфаи арзишманди ҳукумати кишвар ба истиқболи сазовори ҷашни бузургу пуршукӯҳи миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ гардид. Зимни суҳбат бо масъулин ва кормандони Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳисор, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тақвияти фаъолият, таъмини амнияти иқтисодӣ ва риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, назорати риояи қонуният, ҳимояи дастовардҳои даврони истиқлолият ва пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ба кормандон дастуру тавсияҳо доданд. Имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави шӯъбаи Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияи водии Ҳисор ба истифода дода шуд. Бинои мазкур бо тарҳу намои нав, муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти корӣ таъмин карда шуд. Дастгириҳои ҳукумати кишвар моро водор месозад, ки баҳри иҷрои рисолати хеш хубу беҳтар фаъолият намуда, фаъолияти худро дар мубориза бо коррупсия тақвият бахшид. Таъкид гардид, ки кормандони агентӣ бояд вазифаҳои хизматии худро содиқонаву софдилона дар назди ватан ва мардум иҷро намоянд. Бояд қайд намуд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар барои кормандони агентӣ дар шаҳру ноҳияҳо иншооти хуштарҳу замонавии хизматӣ ва истиқоматӣ ба истифода дода мешавад. Дар ҳамин ҷо Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба се оилаи ҷавони кормандони агентии мазкур калиди хонаҳои истиқоматии дуҳуҷрагӣ муҷаҳҳазро тақдим намуданд. Тадбири муҳими иҷтимоӣ, ки бо супориши Пешвои миллат амалӣ гардид, барои фаъолияти содиқонаи кормандони агентӣ, назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия созгор аст. Кормандон ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷуҳу ғамхории ҳамешагиашон изҳори сипос намуда, таъкид доштанд, ки баҳри иҷрои масъулиятҳои касбияшон содиқона ва поквиҷдонона ба ватан ва мардум хизмат менамоянд. Дар доираи сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода иншооти зиёди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, ки ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби шахсони ватандӯст сохта шуданд, мавриди истифода қарор гирифтанд. Турсунзода шаҳри агросаноатӣ буда, дар замони соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. Инфрасохтори шаҳр сол аз сол мукаммал шуда, бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми соҳибкорони ватандӯст дар шаҳр ҳамасола корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ ва иншооти гуногунтаъинот ба истифода дода мешаванд, ки дар таъмини сокинон бо кори доимӣ ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ нақши муассир доранд. Дар ҳошияи сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода бо иштироки намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва ҷамоатҳои шаҳри Турсунзода иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Нахуст дар вазъияти тантанавӣ дар маҳаллаи чоруми шаҳр бинои баландошёнаи истиқоматиро мавриди истифода қарор доданд. Бино бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардида, дорои шароити муосири хизматрасонӣ ва маишӣ мебошад. Он аз 62 хона, инчунин як адад лифти замонавӣ иборат аст. Сохтмони иншооти мазкур дар доираи нақшаи тадбирҳои ободонӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ соли 2024 оғоз ёфта, он бо сифати хуб ва ҷавобгӯи талабот ба истифода дода шуд. Дар раванди корҳои сохтмонӣ зиёда аз 25 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор таъмин гардида буданд. Ҳамчунин дар маҳаллаи якуми шаҳри Турсунзода бо иштироки намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нӯҳошёнаи истиқоматӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки аз 54 хона иборат мебошад. Ҳамчунин дар ин бино як адад лифти замонавӣ насб шудааст ва он тариқи панелҳои офтобӣ, ки дар шифти бино аст, фаъолият мекунад. Истифодаи панелҳои офтобӣ барои самаранок истифода бурдани қувваи барқ ва сарфа намудани он муҳим буда, дар сохтмони биноҳои истиқоматӣ дар шаҳри Турсунзода таҷрибаи аввал мебошад, ки аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони баландсифат истифода шудааст. Иншооти мазкур дар доираи корҳои созандагӣ дар маркази шаҳри Турсунзода бунёд гардида, намои беруна ва атрофи он ба таври муосир ороиш ёфтааст. Дар шафати бинои истиқоматӣ барои сокинон, хоса насли наврас, майдончаи фароғатӣ бо шароити муосир ба истифода дода шудааст. Намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, барои роҳандозии чунин тадбирҳои созандагӣ ва саҳмгузорӣ дар рушди маҳал ба соҳибкорони шаҳри Турсунзода миннатдории давлату ҳукуматро изҳор доштанд. Нақшаи генералии шаҳри Турсунзода бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2017 тасдиқ карда шудааст. Дар ин асос бо қарори Маҷлиси вакилони халқ лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ тасдиқ карда шудааст. Бо назардошти ҳуҷҷатҳои мазкур айни ҳол дар ҳудуди шаҳр 63 адад ширкатҳои сохтмонӣ кор ва фаъолият мекунанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 14 адад зиёд мебошад. Айни ҳол ба ҳамин ширкатҳои сохтмонӣ барои бунёд намудани иншоотҳои гуногун, биноҳои баландошёна ва дигар иншоотҳо 83 мавзеъ ҷудо карда шудааст, ки айни ҳол дар ин мавзеъҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. Сипас дар маҳаллаи панҷуми шаҳри Турсунзода корхонаи истеҳсоли қутии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Вежагофраро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар ин корхона қутиҳои картонии гуногуншакл истеҳсол гардида, барои ширкатҳои ватанӣ пешбинӣ шудааст. Бо ин навбат, ки ба ин нави маҳсулот талабот зиёд аст, ҷамъият тасмим гирифт, ки чунин корхона кушояд. Дар оянда мо мехоҳем, ки миқдори истеҳсолро зиёд намоем, баъд бозори дохилиро таъмин намоем. Корхона бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти баландсифати ватанӣ таъсис ёфта, дар он 10 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. Иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 3000 қутии гуногунҳаҷм буда, масъулин нақша доранд, ки марҳила ба марҳила онро зиёд намоянд. Дастгоҳу таҷҳизоти зарурии корхонаи истеҳсоли қутӣ аз ширкатҳои пешрафтаи Ҷумҳурии Мардумии Чин харидорӣ ва насб шудааст. Мо хеле хурсандем, ки чунин корхонаи саноатӣ шуда шуд. Мо бо кори доимӣ таъмин шудем. Баъзан ин маҳсулотҳо дар Тоҷикистон истеҳсол мешуданд, ба сабабе ки мисол талабот зиёд аст, кам будани корхонаҳо, аз ҳамин сабаб ин корхонаро кушода шудааст. Ташаккур, ки чунин корхонаи истеҳсолиро мавриди истифода қарор медиҳанд. Ҳамчунин намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти даҳсолагии Истиқлолият бинои маркази саломатии деҳаи Исмоили Сомониро ифтитоҳ намуда, бо шароити хизматрасонии марказ шинос шуданд. Маълумот дода шуд, ки маркази саломатӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ оилаи Ҳаитовҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, аз 8 ҳуҷраи корӣ, аз ҷумла кӯмаки аввалияи тиббӣ ва дандонпизишк иборат мебошад. Марказ бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин гардидааст, ки кори табибонро осону босифат месозанд. Маркази саломатии деҳа 8 ҳуҷра иборат мебошад, ки аз ин 3 духтур, 15 ҳамшира фаъолият мекунанд. Дар ин духтури занона, духтури табиби ултрасадо ва духтури тибби оилавӣ фаъолият мекунад. Ҳадафи асосии мо, кормандони шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ шаҳри Турсунзода, ин аст, ки сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар маҳал боз ҳам беҳтар шавад. Иншооти навбунёд, ки бо мақсади беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ дар маҳал бо сифати баланд бунёд гардидааст, барои хизматрасонӣ ба 3538 нафар сокини ин деҳа пешбинӣ гардида, мушкили онҳоро ҷиҳати ташхис ва гирифтани кӯмаки аввалия бартараф намуд. Сокинон аз ифтитоҳи чунин як муассисаи замонавии тиббӣ изҳори хушнудӣ намуда, онро тӯҳфаи арзандаи ҳукумати мамлакат арзёбӣ карданд. Ман Ҳаитов Набиҷон дар деҳаи Исмоили Сомонӣ маркази саломатӣ сохтем, барои ҷамъият супоридем. Дар оянда кӯшиш мекунем, чунин иншоот боз сохта истифода метиҳем. Дар ин маркази саломатӣ шароити хуб фароҳам гардидааст, то ин ки хизматрасонии тиббӣ беҳтар шавад. Раҳмат ба ҷаноби олӣ, мо соҳибкорои дастгирӣ мекунанд. Дар деҳаи Меҳрободи ҷамоати деҳоти Қаратоғ намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бунгоҳи тиббии деҳаро ба истифода доданд. Бунгоҳ дар доираи мукаммалгардонии инфрасохтори маҳал ва беҳтар кардани сифати хизматрасонии тиббӣ бунёд гардида, дорои 4 ҳуҷраи корӣ, аз ҷумла табиби оилавӣ, табиби занона ва хизматрасонии аввалияи тиббӣ мебошад. Иншоот бо саҳми соҳибкорону сокинони деҳа ба маблағи 478 ҳазор сомонӣ таъсис ёфта, дар он 5 нафар бо кор таъмин шуданд. Бар ҷавоб мо кӯшиш мекунем, ки чӣ хеле ки мана халқ мо ба бунгоҳи ҳозиразамон сохта додагӣ хизмати халқро ба дараҷаи аъло карда бошем. Дар ин ҷо шароити хуб муосир карда шудааст. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бунгоҳи мазкур, аҳолии деҳаи Меҳробод минбаъд аз хизматрасонии аввалияи тиббӣ баҳравар мегарданд. Шароити муосири хизматрасонӣ ва ошкор намудани бемориҳо дар шароити бунгоҳи тиббӣ муайё шуда, раванди ин тадбир аз ҷониби масъулин таҳти назорат қарор дорад. Ҳудуди хизматрасонии кӯмаки аввалия дар деҳа 2354 нафарро ташкил медиҳад. Иншооти навбунёди тиббӣ тӯҳфаи арзанда ба сокинон арзёбӣ шуда, дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ барои ташхис ва расонидани хизмати тиббии босифат дар он муҳайё гардидааст. Ҳамчунин намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Имоми Аъзами ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода толори муосири варзиширо ба истифода доданд. Толори варзишӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз ҷониби сокинони деҳаи Имоми Аъзам бунёд гардида, дар он мураббиёни соҳибтаҷриба ба наврасону ҷавонони деҳа намудҳои гуногуни варзиш, аз ҷумла гӯштингирӣ ва каратеро меомӯзонанд. Мо хурсандем, ки чунин толорҳои варзишӣ дар деҳаҳои мо, яъне, сохта истоданд. Мо миннатдорем аз ҷаноби олӣ. Мо ҳамчун мураббӣ кӯшиш менамоем, ки шогирдонро, ҷавононро ба варзиш диққаташонро ҷалб намоем, то он ки онҳо аз беҳудагардӣ дур шуда, дар намудҳои варзиш машғул бошанд. Мо кӯшиш менамоем, ки варзишгарони касбӣ тайёр карда, берун аз ҷумҳурӣ парчамбардори Ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд. Ҳадафи бунёди чунин толори варзишӣ пеш аз ҳама ҷалби қишрҳои ҷомеа, хоса ҷавонону наврасон, ба тарзи ҳаёти солим, пешгирии онҳо аз оворагардию даст задан ба амалҳои номатлуб ва омода намудани варзишгарони касбӣ дар деҳот арзёбӣ гардид. Дар ин замина бо саҳми сокинон дар деҳаи Имоми Аъзам чойхона, наврӯзгоҳ, коргоҳи дузандагӣ, бунгоҳи тиббӣ бунёд гардида, хати оби нӯшокӣ кашида шудааст. Дар ҳошияи сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода бо иштироки намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва ҷамоатҳои шаҳри Турсунзода роҳҳои маҳаллӣ баъди таъмиру навсозӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. Дар заминаи иқдомҳои созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар маркази шаҳри Турсунзода 8,7 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфарш карда шудааст, ки он мавриди истифода қарор дода шуд. Дар соли 2025 аз тарафи муассиса дар маркази шаҳр 5 километр роҳҳо асфалтпӯш карда иҷро шудаанд. Бехатарии роҳҳо барое ки аз сифаташро гум накунанд, мо доимо роҳро тоза мекунем, нигоҳбин мекунем. Муассисаи мо барои зимистонгузарӣ тайёр аст, ки 4 техника барои нигоҳдории роҳҳо ва аз рӯи нақша 700 куб маводҳои зидди лағзиш, 4 куб ҳезум, 5 тонн ангиш барои захираҳо тайёр монда шудааст. Дар ҷамоати деҳоти Қаратоғ низ давоми соли 2025 дар маҷмӯъ 17,5 километр роҳҳои маҳаллӣ асфалтпӯш ва бетонпӯш гардидааст. Аз ҷумла дар деҳаҳои Маданият, Имоми Аъзам ва Чӯянчӣ ин тадбири ободонӣ бо саҳми сокинон анҷом ёфта, дар оянда низ он амалӣ карда мешавад. Ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Сешанбе дар маҷмӯъ соли равон 7,3 километр роҳҳои маҳаллӣ асфалтпӯшу бетонпӯш карда шудааст. Сокинон бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ раванди таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллиро вусъат бахшида, нақша доранд, ки дар оянда низ ин тадбирро идома диҳанд. Намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Турсунзода дар деҳаи Самарқанди ҷамоати деҳоти Сешанбе 5,5 километр роҳро, ки бо маблағи зиёда аз 2 200 000 сомонӣ аз ҷониби сокинони деҳа бунёд гардидааст, ба истифода доданд. Баҳри ободонӣ ва созандагӣ дар деҳа тасмим гирифтем, ки асфалтпӯш ва бетонпӯш намоем роҳҳои деҳаро. Аз ҳамин ҷиҳат 2,5 километр асфалтпӯш ва 3 километр бетонпӯш карда баҳри сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон онро ҳозир ба истифода додем. Дар татбиқи ҳамин корҳои ободонии деҳа саҳми соҳибкорон ва аҳолии деҳа назаррас мебошад. Сокинони деҳа дарк намуданд, ки ободии ватан аз назди хонаи худашон сар мешавад. Аз ҳамин ҷиҳат барои ободии деҳа роҳҳои деҳаро ободу фарш намуданд. Дар оянда низ мо кӯшиш менамоем, ки чунин раванди созандагиро идома диҳем. Дар ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода соли ҷорӣ 12,2 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфаршу бетонпӯш гардидааст, ки аз он зиёда аз 1,8 километр роҳ дар деҳаи Регар мебошад. Намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳи мазкурро ба истифода дода, миннатдории ҳукумати кишварро ба сокинон барои саҳмгузорӣ дар ободии маҳал баён карданд. Роҳ бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талабот бунёд гардидааст. Инчунин дар деҳаи Истиқлоли ҷамоати деҳоти Навоботи шаҳри Турсунзода намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳи маҳаллиро, ки ба масофаи 6,8 километр мунфарш гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Роҳи мазкур бо саҳми сокинони деҳаи Истиқлол таъмиру навсозӣ шуда, ба талаботи замон мувофиқ гардидааст. Сокинон азм доранд, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳҳои ҳудуди деҳаро пурра мунфарш намуда, дар беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар маҳал бо анҷоми корҳои созандагӣ саҳмгузор бошанд. Соли 2025 8,4 километр роҳҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Турсун Туйчиеви шаҳри Турсунзода бо иқдоми соҳибкорону сокинон навсозӣ шудааст. Дар деҳаи Боботоғи ин ҷамоат дар вазъияти тантанавӣ 1,3 километр роҳи деҳа баъди мунфаршкунӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Дар ин баробар бо саҳми сокинон пули мошингузари байни деҳа низ таъмир гардида, истгоҳ ва чароғҳои равшандиҳанда дар шафати роҳи мазкур насб гардидааст. Имрӯз деҳаба хеле навигар шуд. Мана раҳа асфалт кардем, мана халқ ба раҳмат. Дар оянда насиб дигар кӯчаба асфалт мекунанд. Мардуми деҳа мана сарҷам шуд. 4 моҳ ҳама раҳба пурра асфалт кардем. Дар ҷамоати Ҷура Раҳмони шаҳри Турсунзода низ давоми соли 2025 бо саҳми сокинону соҳибкорони ватандӯст дар маҷмӯъ 15 километр роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ гардида, ба талаботи замон мутобиқ карда шудааст. Бо иштироки намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Амиралӣ Мирзоеви ин ҷамоат 1 километр роҳи деҳа, ки аз ҷониби сокинон мунфарш карда шудааст, мавриди истифода қарор дода шуд. Соли 2025 дар маҷмӯъ дар шаҳри Турсунзода бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва саҳми соҳибкорону сокинони ватандӯсти шаҳр 105 километр роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ шудааст, ки аз ин 74,6 километр мунфарш ва 30,4 километр бетонпӯш гардидааст. Марҳила ба марҳила вусъат ёфтани корҳои созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, бахусус шаҳри Турсунзода, натиҷаи тадбирандешиҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии мардум, мукаммал кардани инфрасохтори маҳал ва таъмини сокинон бо кори доимӣ мебошад. Сокинони шаҳри Турсунзода азм доранд, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиро боз ҳам бештар ба роҳ монанд. Ҳамин аст, ки саҳмгузорӣ дар ободии меҳанро аз маҳалли зисти худ оғоз кардаанд. Дар баробари дигар самтҳо соҳаи кишоварзии шаҳри Турсунзода сол аз сол рушд ёфта, истифодаи мақсадноки замин ва истеҳсоли маҳсулоти гуногун афзоиш меёбад, ки ин омил барои таъмини талаботи бозор ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар, таъмини амнияти озуқаворӣ, нақши муҳим дорад. Аз натиҷаи фаъолияти кишоварзони шаҳри Турсунзода ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. Хоҷагии Муроди шаҳри Турсунзода аз калонтарин хоҷагие мебошад, ки ба парвариши кӯчати сабзавот равона гардидааст. Масоҳати гармхонаи ин хоҷагӣ наздик ба 2 гектарро ташкил дода, он дар як сол иқтидори истеҳсоли 1,5 миллион кӯчати сабзавотро дорад. Бо истифода аз имкониятҳо масоҳати гармхонаҳо дар хоҷагии Муроди шаҳри Турсунзода афзоиш ёфта истодааст. Дар заминаи баҳрабардорӣ қарор гирифтани гармхонаи нав дар ин хоҷагӣ, гармхонаҳои шаҳри Турсунзода ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо кӯчати сабзавот таъмин гардида, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш меёбад. Парвариши сабзавот дар гармхонаҳо нисбат ба кишти кушод бартарии зиёд дорад. Кишоварзони шаҳри Турсунзода ба ин самти афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Ин аст, ки ҳосил дар гармхонаҳо фаровон ба назар мерасад. Сокинони шаҳри Турсунзода сол аз сол аз ҳисоби даромади иловагӣ масоҳати гармхонаҳоро афзоиш медиҳанд, то дар 4 фасли сол фаровонӣ дар бозорҳо таъмин бошад. Васеъ намудани гармхонаҳо дар шаҳри Турсунзода дар соли ҷорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ 58 гектар, якҷоя бо аҳолӣ 77 гектар гармхона мавҷуд аст, ки дар он барои парвариши ниҳолҳои сабзавотҳо ниҳолхона ташкил карда шудааст, ки дар фасли зимистон таъмини бозори аҳолӣ бо сабзавотҳои маҳаллӣ деҳқонон саъйкӯш карда истодаанд. Дар шаҳри Турсунзода масоҳати заминҳои корам 14514 гектарро ташкил медиҳад. Манфиати соҳаи кишоварзиро дар заминаи истифодаи самараноку оқилонаи замин сокинон, хоса кишоварзони шаҳри Турсунзода ба хубӣ дарк намуда, аз ҳар қитъа замин самаранок истифода мебаранд. Раванди иҷрои корҳои саҳроӣ бо истифода аз тавсияи олимони соҳа самарабахши меҳнатро таъмин менамояд. Кишоварзони шаҳри Турсунзода манфиати инро дарк намуда, дар саҳро саргарми кор мебошанд. Кишоварзон дар заминҳои обӣ кишти тирамоҳӣ гузаронида истодаанд. То ин давра дар ин минтақаи аграрӣ дар масоҳати 3055 гектар замин кишти тирамоҳӣ гузаронида шудааст. Олимон ҳосилнокии кишти тирамоҳиро нисбат ба кишти баҳорӣ то 30 ва аз ин бештар арзёбӣ намуданд. Бо ҳамин мақсад кишоварзони шаҳри Турсунзода тамоми имкониятҳоро сафарбар намуда истодаанд, то дурнамои киштро таъмин намоянд. Айни замон кишти тирамоҳӣ идома дошта, дар шаҳри Турсунзода тибқи дурнамои тасдиқгардае дар шаҳри Турсунзода кишти сабзавот аз ҷумла пиёзи барвақтӣ, капуст пурра нақша иҷро гардидааст. Ғалладона дар заминҳои корами обӣ кишт карда шудааст, ки боқимонда дар заминҳои лалмӣ низ нақша пурра иҷро карда мешавад. Шоликорӣ ва истеҳсоли биринҷи хушсифат дар шаҳри Турсунзода самти дигари фаъолияти хоҷагидорон ба ҳисоб меравад. Ин аст, ки биринҷ ба бозори истеъмолии шаҳр аз берун ворид нагардида, пурра аз хоҷагиҳои кишоварзии дохилӣ таъмин карда мешавад. Соли 2025 дар шаҳри Турсунзода истеҳсоли шолӣ ба 31284 тонна расидааст. Дар ин баробар кишоварзони шаҳри Турсунзода дар бунёд ва парвариши боғу токзор таҷрибаи ғанӣ доранд. Боғдорон давраи ҷамъоварии ҳосили боғу токзорро бо муваффақият ҷамъбаст намуда, то ин давра 5048 тонна мева ва 63549,7 тонна ангур ҷамъоварӣ намудаанд. Бо мақсади ҳифз ва нигоҳдошти мева ва ангур, инчунин дар 4 фасли сол таъмин намудани бозорҳо, боғдорони шаҳри Турсунзода сардхонаҳои хурду калон бунёд намудаанд. Дар сардхонаҳо навъҳои ангури Аватар, Шоҳона, Президент ва Ҳусайнӣ нигаҳдорӣ мегардад. Инсон Деҳқонони мо хеле ҳосили фаровон гирифтан аз ангур. Як қисмиша барои хушк кардан, овезон кардан, як қисмиша ба холодильник, сардхона гузарондам. Мақсад ки ҳосил талафот наёбад. 12 та ҳамин хеле хонаша дора, ҳар кадомаш 50-60 тоннагӣ, зиёда аз 600 тонн иҷа ангур деҳқонони мо нигоҳ доранд. Асосан ангури Президент, ангури Аватар, ангури Шохона ва ангури Сайнӣ то моҳи феврал, март дошта мешавад иҷа. Шаҳри Турсунзода бо кишти шолӣ ва парвариши ангур муарриф гаштааст, ки дар соли ҷорӣ зиёда аз 70 ҳазор тонн ангур ҷамъоварӣ карда шуда, барои истеъмоли мардум ба фурӯш бароварда, зиёда аз 20 ҳазор тонн ба сардхонаҳо барои фасли зимистон ва таъмини бозори аҳолӣ ва содирот ба хориҷи кишвар захира карда шудааст. Дар соли ҷорӣ дар майдони 5200 гектар шолӣ кишт карда шуд, ки ба ҳосили миёна аз ҳар як гектар 65 центнер шолӣ ба даст оварда шуд, ки ин 30 ҳазор тоннаро дар бар мегирад. Баъд аз ҷамъоварии ҳосил, масъулини қидаи беҳдошти замин ва обёрӣ дар шаҳри Турсунзода ҷиҳати беҳтар намудани ҳолати замин, паст намудани обҳои зеризаминӣ ва омодагӣ ба мавсими нави обёрӣ тадбирандешӣ намуда истодаанд. Дар асоси нақшаи чорабинии тирамоҳи зимистонаи солҳои 2025-26 80 ҳазор метри кубӣ заҳбури заҳкаша, 25 ҳазор метри кубӣ шабакаҳои обёрӣ нақша гирифта. Айни ҳол дар ин самт корҳо рафта истодааст. Ҳаракат мекунем то мавсими обдиҳӣ барои нақша чорабинии тирамоҳи зимистон ба нақша гирифтем, тоза намуда ба мавсими обдиҳӣ омода шавем. Барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо 120 гектар ҳолати мелиоративии заминҳо айни ҳол ба ҳолати мелиоративии қаноатбахш баргардонда шудааст. Нақшае ки дар зиммаи беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода буда ба анҷом расонд. Дар шаҳри Турсунзода 85888 сар чорвои калон ва 221809 сар бузурггӯсфанд парвариш карда мешавад. Зодпарварӣ ва таваҷҷӯҳ ба парвариши чорвои зотӣ дар шаҳри Турсунзода тораф бештар мегардад. Ин имкон додааст, ки дар баробари беҳтар шудани таъминоти бозори истеъмолӣ бо гӯшту шир, ҳамзамон даромади хоҷагиҳои чорвопарвар зиёд шавад. Зеро таври таҷриба нишон медиҳад, самараи бештарро на саршумор, балки чорвои хушзод медиҳад. Чорводорони шаҳри Турсунзода дар баробари истифодаи талу теппаҳо аз ҳисоби кишти дуввуму сеюм захираи хӯроки чорворо пурра намудаанд. Истифодаи тамоми имкониятҳо дар самти захираи хӯроки чорво шароит фароҳам меорад, ки саршумор дар фасли зимистон аз талафёбӣ ҳифз ва сифати зоти чорво беҳтар карда шавад. Дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва талошҳои хоҷагидорон, инчунин татбиқи самаранокии барномаҳои соҳавӣ имкон фароҳам овард, ки дар шаҳри Турсунзода замин самаранок истифода карда шавад ва дар ин замина таъмини амнияти озуқавории мамлакат низ беҳтар гардад. Тибқи раҳнамоиҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯзҳо хоҷагидорони шаҳри Турсунзода саъю талош доранд, ки баҳри афзун кардани неъматҳои моддӣ аз замин оқилона истифода баранд. Дар натиҷа фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин ва дастархони мардум бо маҳсулоти ғизоӣ ғанӣ гардидааст. Имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳӣ металлургии Тоҷикистон бо иштироки сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сармоягузорону роҳбарони ширкатҳои бонуфузи давлатӣ, хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ба кор оғоз намуд. Ҳадафи форум муаррифии бештари шароит ва имконоти мусоиди сармоягузории Тоҷикистон, ҷалби сармоя, ба роҳ мондан ва тақвияти ҳамкорӣ байни ширкатҳои ватанӣ ва сармоягузорони хориҷӣ, ҳамчунин фароҳамсозии имконият барои рушди тиҷорати рақамӣ бо мақсади татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ба ҳисоб меравад. Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Баҳодури Истам гузориш омода кардаанд. Имконоти фарохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми судманди тиҷоратӣ, тақвияти ҳадафҳо бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ва як қатор омилҳои дигари рушд. Форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон намояндагони беш аз 20 ширкати пешвари соҳаи маъдани кӯҳӣ аз Тоҷикистону давлатҳои хориҷа ва зиёда аз 300 нафар сармоягузорон, истеҳсолкунандагони таҷҳизот, коршиносони байналмилалӣ ва намояндагони муассисаҳои молиявиро аз давлатҳои гуногуни ҷаҳонӣ бори дигар дар маркази баргузории ҳамоишҳои сатҳи баланд шаҳри Душанбе ба ҳам овард. Дар форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода вобаста ба аҳамияту афзалияти ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ, хоса имконоту шароит ва зарфиятҳои заминаи мусоиди сармоягузорӣ дар Тоҷикистон, дастовардҳои мамлакат дар соҳаи саноати маъданҳои кӯҳии металлургӣ, инчунин имконоти сармоягузорӣ дар ин самт ибрози назар намуда, баргузории форумро платформаи муҳими байналмилалӣ барои баррасии дурнамои саноати маъданҳои кӯҳии металлургӣ, таҳкими занҷираҳои истеҳсолӣ, ҷалби сармоягузорӣ ба соҳа, ҷорӣ намудани технологияҳои инноватсионӣ ва рушди шаклҳои устувори ҳамкорӣ маънидод кард. Дар ин замина иқтидор ва имконоти фарохи саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон васеъ инъикос гардид. Ҳамоҳангӣ бо натиҷаҳои қаноатбахш. Таъкид гардид, ки форум баҳри густариши ҳамкориҳо байни соҳибкорону сармоягузорон мусоидат менамояд. Бо назардошти ин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи барномаҳои мушаххас баҳри рушду равнақи соҳибкориву сармоягузорӣ ва васеъ намудани ҷуғрофияи ҷалби сармоя имтиёзҳои зиёд роҳандозӣ гардидааст. Тимур Ёрибек, сардори Раёсати муносибатҳои байналмилалии Вазорати саноат ва технологияи нави Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо форуми дуюмро мегузаронем, ки ин асосаш барои боз ҳам мустаҳкам ва зич намудани муносибатҳо байни давлат, соҳаи хусусӣ, байни ширкатҳои ватанӣ ва ширкатҳои фаромиллии ҷаҳонӣ ва инчунин ҷалб намудани бевосита сармоя ба саноати кӯҳии кишвар мебошад. Зиёда аз 300 меҳмон аз тамоми манотиқи дунё ба Тоҷикистон ташриф овардаанд, онҳо иштирок мекунанд дар ин форум. Дар форуми мо ҷаласаи умумии вазирҳо мегузарад, инчунин сессияҳои панелӣ дар самтҳои саноати кӯҳӣ, инчунин сессияи панелӣ гузаронида мешавад ва дар ҳамин ҷо аз тамоми кишварҳои гирду атроф, ҳамсоя ва кишварҳое ки дар вақти ҳозир бузург ҳастанд ва зарурат барои ҳамин маъданҳои кӯҳии Тоҷикистон доранд, ҷалб карда шудаанд. Болдырев Игорь Александрович, я представляю компанию Voyager, которая расположена в Екатеринбурге, но практически работает по всему свету. Это Свердловская область. Конечно, хотелось бы больше понимать международное сотрудничество Таджикистана в этой сфере. То есть тенденции, перспективы, как, куда развивается Таджикистан. Это очень важно. Мы считаем, что потенциально, конечно, Таджикистан – это очень перспективное место в Евразии в целом, ну, и, так сказать, в целом, можно даже сказать в мире, потому что вы развиваетесь невиданными темпами. Это очень заметно, мы отслеживаем этот момент. Дар раванди густариши ҳамкориҳо, ки бо такя ба сиёсати самарабахши дарҳои кушода амалӣ мешавад, имрӯз равобити Тоҷикистон бо бештар аз 180 кишвари олам дар ҳоли густариш аст. Дар форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон роҳбарони ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ, хоса соҳибкорону сармоягузорон чорабиниро майдони мусоиди имконот барои шиносоӣ бо зарфиятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бахши сармоягузорӣ арзёбӣ намуданд. Более 300 компаний из разных стран, из разных точек мира участвуют в этой конференции, и это очень похвально. Вы знаете, мы изучили громадный потенциал Таджикистана в горно-металлургической сфере, и как обозначил ваш национальный лидер, мудрый президент господин Рахмон, развитие горно-металлургического сектора является ключевым элементом развития Таджикистана. В вашем стратегической программе развития до 30 года горно-металлургия является одним из самых ключевых элементов. И вы знаете, главная задача сейчас соединить этот потенциал, огромный потенциал, с тем огромным интересом, который существует сейчас в мире по поводу развития горнодобывающей отрасли. Есть потенциал развития, в том числе и с точки зрения нормативной базы. Вот я просто уверен в том, что этот громадный потенциал и тот интерес, который существует сегодня в мире, если их соединить, будет высокий уровень роста Республики Таджикистан, а мы будем радоваться этому. Мо дар форуми дуюми байналмилалии саноати кӯҳи металлургии Тоҷикистон иштирок намудем ва мо аз баргузории форуми мазкур шоҳиди он гаштем, ки Тоҷикистон дар самти саноати кӯҳӣ ва металлургӣ имконоти фарохро дорад. Ва мо ҳамчун сармоягузор бо ширкатҳои ватании худ, ки дар Ҷумҳурии Чехия фаъолият мекунанд, мехоҳанд дар оянда бо ширкатҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон ҳамкориҳои судмандро ба роҳ монанд. Баъд аз ин форуме, ки ман иштирок намудам, боварии комил дорам, ки ҳамкориҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Чехия дар самти кӯҳӣ ва металлургӣ густариш хоҳанд ёфт. Таъкид гардид, ки форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳи металлургии Тоҷикистон барои рушди ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ дар бахшҳои алоҳида бо фарогирии тамоми масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ заминаи воқеӣ мегузорад. Дар ин самт таҳкими шарикии васеи тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузориҳо асоси рушд дониста шуд. Имконот ва дурнамои рушди ҳамкориҳо бо сармоягузорӣ дар Тоҷикистон. Дар форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳи металлургии Тоҷикистон роҳҳои рушди иқтисодӣ аз рӯи ҷалби сармоягузорон бо баррасии тамоми паҳлӯҳои муҳим, шурӯъ аз ҳамкории минтақавию алоқаи байни ҳам, афзалиятҳои асосии давлатӣ дар самти бунёди фазои мусоиди сармоягузорӣ, сиёсат ва ислоҳоти соҳавӣ ба миён гузошта шуд. Соддагардонии расмиёт, усулҳои инноватсионии танзими соҳибкорӣ, бартараф намудани монеаҳои рушди тиҷорати байналмилалӣ барои соҳибкорони хурду миёна ва як қатор низоми дигар. Дар маҷмӯъ фазои муҳайё намудаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи тақвияти сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ аз ҷониби коршиносони иқтисодӣ баҳои мусбат гирифт. Соли дуюм аст, ки ҳамчун намояндаи шоҳигарии Арабистони Саудӣ дар ин форум иштирок мекунам. Албатта, умедҳои калоне аз ин форум дорем барои густариши ҳамкориҳои минбаъда, махсусан дар соҳаи маъдан. Мавриди зикр аст, ки ҳар сол дар шоҳигарии Арабистони Саудӣ низ дар самти маъдан форумҳо баргузор мешавад. Барои густариши ҳамкориҳо ва пиёда намудани лоиҳаҳои муштарак нақшаҳои мушаххас дорем. Дар ҳамин мақсад намояндаи Кумитаи миллии маъдани Арабистони Саудӣ муҳтарам Муҳаммад дар ин ҷо ҳузур доранд. Вобаста ба ин мавзӯъ бо вазири саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқоти пурмуҳтаво ҳам доштанд ва тамоми паҳлӯҳои ҳамкориҳоро баррасӣ намуданд ва ҳамчунин вохӯрие бо сарвазири кишвар доштем. Мо барои ҷалби таҷрибаю сармоягузории Арабистони Саудӣ дар чунин лоиҳаҳо ҳавасмандем. Дар чорчӯби ҳамин форум як ёддошти тафоҳум низ ба имзо хоҳад расид. Мо аз ин шодем. Дар доираи ин форум мо метавонем бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳои судмандро ба роҳ монем. Дар рафти форум маълум гардид, ки имконоти фарохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми хуби тиҷоратӣ ва тақвияти ҳамкориҳои ширкатҳои ватанӣ ва сармоягузорони хориҷӣ имконият медиҳанд, ки равобити дуҷониба боз ҳам фарох ва густариш дошта бошанд. Иштироки фаъоли коршиносон дар форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон фазои озоди сармоягузориро дар заминаи шароити муҳайё гардида, ки тибқи қонунгузории кишвар эътимоднок мебошад, бори дигар мусоид ва беҳамто муаррифӣ кард. Ин аст, ки барои сармоягузорӣ ва иштироки фаъол дар татбиқи лоиҳаҳои инвеститсионӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар намояндагони ширкатҳои хориҷӣ аз рӯи майл омодагии худро баён менамоянд. Бо натиҷагирӣ ва омӯзиши муҳимтарин масоили марбут ба сармоягузорӣ дар нахуст ҷаласаи расмӣ дар бахшҳои мавриди таваҷҷӯҳ ва афзалиятноки ҳамкорӣ пешниҳодҳои судманд баён гардиданд. Майдони фарохи ҳамкориҳо, сармоягузорӣ, рушди тиҷорату иқтисод ва самарабахшии иртибототи дуҷониба, ки дар ҳамоишҳои васеъ ва ҳам гуфтугӯи хоса дар формати B2B баррасӣ гардид, дар заминаи форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон самтҳои нави ҳамкориҳои дуҷониба, дурнамо ва ояндаи неки равобитро бо тавофуқоти навбанав асоснок хоҳад гардонид. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Бовудуристан, Ахбор, форуми дуюми байналмилалии саноати маъданҳои кӯҳии металлургии Тоҷикистон. Дар ҳамин ҷо барномаи Ахбор ба анҷом мерасад. Хайр, саломат бошед.